ассалому алайкум ба ҳама подписчикои савдотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, апашко ҳама каса созен, тинҷаин саломатиётон хубай, вақтотон хушай, зинда бошен. Имрӯз якшанбе 1 июни соли 2025 1000 рубли русӣ баробар ба 125 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагием ва як мошини Toyota дигаам қабул кардагием. Бардруи азиз, ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. Марҳамат, шумо то охири видеора ёнбош кунед, чои кабута дар пештон бигирен, тамошо кунед. ва форатон ки ай ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихаред, мақсад ки видеои маро пропускат накунед, канал да Бардруи азиз подписатсияра бижихен ки мисол ки ма видеои нав дар YouTube мондум, телефони шумо да мерава. Ана ака мерем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. Бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин. Дӯстони азиз, и яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница Бардруи азиз гарени арзон шудагиай. Фақат шумо Бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагиай. Дӯстони азиз, занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Савдо Теҷа гирифтум, ба шумо скидка мекуна. бардруи азиз, якам як замина гап мезанем, баъд мошина, баъд хона ва квартираҳо да мегзарем. барои ҳамон то охири видеоро тамошо кунед, нархҳои беҳтаринай. бардруи азиз, замини десен қарор дорад дар шаҳри Кӯло пеши автодром. 6 сотиқ замин, ду дархона, кайдор, баня, кухни, ҳоҷатхона, фундаментош рехтагиай, ову свич мега ҳастай, ҳуҷҷатош қарор дора, гирди ҳавлӣ маҳкам кардагиай. бардруи азиз, нархи ҳами замини фурӯшиай, нархша 150 000 сомонӣ мега. нархи замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯло пеши автодром да 150 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагием, ду та рақамҳои тоҷикистон шамондагием, номерои поёнгишта WhatsApp дора. марҳамат, бардруи азиз, занг бизанед, замини арзона бихарен. бардруи азиз, як мошини беҳтарина гап мезанем. марҳамат, гӯш кунед, маълумоти праша гап мезанам. Toyota Rumion соли баромадаш 2008. фаҳмидесем бардруи азиз, Toyota Rumion соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, моториш 1.5, коробкаш автомат. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин як даст гаштагӣ, 1 сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия кардагиай, кондитсионериш яхе бардруи азиз 100% кор мекуна, кондитсионериш мега. 4 баллони 80% дора, 4 та электропакет, старт стоп. хадаҳоиш нав кардагӣ, фарои ксенон задагӣ. дӯстони азиз, задни камера, монитор дора, бензини холияй, газадидагӣ нест, моториш беҳтарин, мисли соат кор мекуна. коробкаш ҳам бардруи азиз 100% беҳтаринай. запаска, дамкрат, ҳамаи чи комплект дора. даруниш кишоди хушрӯай. мошинои камразхо дар бардруи азиз мумкин бисёрат бидонед, дар 100 километр ана 6-7 литр бензин мехӯра мега. мошини экономични зури бадай. мошина биёен мисол ай пеш бинем, бо савдо мешавад. дӯстони азиз, харидори аниқ гуфтагие ки занг бизана. бардруи азизам, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 69 000 сомонӣ, камтарак арзон мешава. номерои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. марҳамат, харидоро занг бизанем. киноҳои туркия бардруи азиз кам-кам реклама дора. мо ҳам байнда якта реклама дорем. баъд аи реклама бо хона ва квартираҳои бепул да мегзарем. тамошо кунед. ана бобиҷон, илабай мошиноро дидед? ҳо, дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда
тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирди атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. агар дар Россия бошен ютубтон часпидеса боша ба VPN кор кунен, мақсадам мечаспай Play Market VPN-ас качад мекунен. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Пионерский, доми 3 этажа, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 67 квадрат. дӯстони азиз, ремонти квартира бардуи азиз миёнаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактабраи калон наздикай, пеши барқи тоҷик. дӯстони азиз, ноҳияи Ёвон, кӯчаи ана Пионерский, наздики барқи тоҷик. бардуи азизам, нархи ҳами квартира 165,000 сомонӣ мега. 165,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагим. номерои ана мегафон шамастай, номерои поёнгӣ, номерои селда, ватсап дора. марҳамат, харидори аниқ занг зада квартираи арзона аз ноҳияи Ёвон бо нархи 165,000 сомонӣ харидорӣ кунен. беҳтарин нархе. як хонаи заминӣ дигара гап мезанем, баъд квартираҳо да мегзарем. мардуи азиз, марҳамат, тамошо кунен. ана хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Тоҷиксой. 8 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. хонаҳо бардуи азиз ремонт дора, як 70% да, хулоса 70% ремонтша кардагӣ будиянд. соҳиби хона гуфтагия ки хона дар ана ноҳияи 5 тарафи Тоҷиксой да қарор доштай. бардуи азизам, нархи хонаи ки тамошо кардесен 110,000 сомонӣ будай. 110,000 сомонӣ. ана ремонташ як 70% мега ремонтша кардагӣ. марҳамат, харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонен ки занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи 5 бихарен. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 1 микрорайон да духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 42 квадрат. зӯни азиз, соҳиби квартира маълумот додия ки духонага 8 этаж, 1 микрорайон, лифт кор мекуна, овсвет ҳастай. хона таъмираш нав кардагӣ. ана бардуи азиз, бидрови зиндагӣ ки мега, назди роҳи калон, назди кохи нур ва стадион. зӯни азиз, дар ҷои беҳтарин қарор дорад. зӯни азиз, харидоро мега занг бизанен. ана хона ҳуҷҷат доштед. зӯни азиз, мисол бо савдо мешава. нархи ҳами квартире ки тамошо кардесен 230,000 сомонӣ мега. 230,000 сомонӣ ба мошинам иваз мешава. марҳамат, харидори аниқ занг бизанен. бардуи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳо да танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун, дар тарафи Норакиён нависаги кӯчаи Норакиён. шаҳри Роғун, кӯчаи Норакиён. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 45 квадрат. зӯни азиз, домои пешина квартира ремонт доштаи, соҳиби квартира маълумот додия ки хона шароити хуб қарор дора, шароитош хуб мега, илтимос кардагия ки харидори аниқ занг бизанен. гап чапа мега, мисол миёй да пеши хона, да даруни хона гап мезанем. мақсад савдо дар даруни хона. дӯстони азизам, нархи квартире ки тамошо кардесен 210,000 сомонӣ. адреса мегирен, ба телефон берен, савдоро дар даруни хона мекунен. беҳтарин нархе хулоса. бисёри бардураи Тоҷикистон ай Россия гуфта буданд ки квартираи арзонаи шаҳри Душанбе бимонен. марҳамат, гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ.
духонага квартира дар 2 этаж қарор дора. Доми новостройка квартира ремонти нав кардагӣ буда чи хеле дастурат десен. Соҳиби квартира маълумот додагия ки ай бозори Корвон 3 километр дураи маршруткаи 41 мерава. Бардои азизам, нархи квартире ки тамошо кардесен 265 000 сомонӣ мега. 265 000 сомонӣ квартира дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ай бозори Корвон 3 километр дур будаи. Харидорои аниқ бардои азиз, ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. бардои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Кривой гуфтагиай. Духонаga квартира дар 1 этаж қарор дорад. Доми новостройка квартира ремонти замонавӣ дора. соҳиби квартира маълумот додагия ки квартираи фурӯшӣ ана дар 1 мошина духонаga мега дар 1 мошина қарор дорад. Зони азиз, ҳолати олида қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Чӣ хеле гуфтем? нархи квартира 335 000 сомонӣ. 335 000 сомонӣ бардои азиз, квартира дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Кривой. номери телефонаш аст бардои азиз. Харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. ханам хеле бардои азиз, ба навори ана мошини яктабат, хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзон муроҷиат кардан ҳаракат кардем. барои шуморо якта бо якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд. хай бардои азиз, махбул шид нашид. барои дастгирӣ мо як дона лайки бепла баҷихен. раҳмат мегӯям барои дастгиритон. касе ки моро айрасия тамошо мекунад, бардои азиз, агар YouTube тамошо карда натонед, мисол ё бичаспа ё кор накуна, ай плейгмаркети, мисол ай плейгмаркети телефонтон медуроен, ана программаи VPN скачат мекунед, баъд дига ами YouTube-тон намечаспа. программаи VPN скачат кунед бардои азиз, ба ҳазур ана видеоҳои моро тамошо кунед. ва касе мисол амроҳтон намедона, ҳами гапа бигӯен, мисол аммо ки бигӯен ки агар YouTube-тон часпида боша, VPN скачат кунанд, ба ҳазур бидоянд тамошо кунанд. бардои азиз, ягон реклама дошта бошед. нами рақамҳои май то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбони мо ва шумо боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.